баракаи даври аввал, даври дуюмро мо чун мушоҳида кардем, Хоҷазода дар як давр озод буд, даври баъдӣ ҳам ба осонӣ аз ҳама шояд натиҷаи дар 16 сония 16 сония шояд сабт гарда дар ҳамин гранд-слам ки аз бисёр ҳам сари вақт ғалаба ба даст бо мизбони мусобиқа бетаваҷҷӯҳ мекунем. акнун бисёр лаҳзаи ҳассос аст. Хоҷазода андаке саломатиаш ки барқарор шуд, табъаш болида аст дар майдони имрӯза ва бошад ки албатта усулаи дӯстдоштаи худа бояд истифода барад бар зидди варзишгари вазари молодец. ҳаяҷон ҳам коршиносро фарогир шуд. аҳсан гуфтан лозим аст. эҳсосот саломат бошед. ташаккур. бисёр ҳолати хуб ҳам буд. вазари ба паҳлавони мо насиб шуд. ибтидои кор аст, саросима набояд шуд. албатта вақт дар пеш аст. ҳамон усуле ки боз ҳам пешпо аз дӯстдоштаи бисёр ҳам усулро таятоши мезабони ҷопони паҳлавони қазоқистониро ҳам бо ҳамин як тартиби хуб дар Телавив бале чӣ гуна шикаст дода буд ва дорад боз чандин усулҳои ниҳонии худро ҳам дорад, аммо бояд эҳтиёткор бошад акнун ки дар ин ҷараён албатта нафари суст, нафари заиф нест дар ин мусобиқаи гранд-слам. боз як партов бале ба инобат гирем. боз як вазари ҳаст. бисёр ҳам оли аҳсан даври чорум мегузарад. бисёр ҳам ҷолиб ва даври чорум арифаш аз олмон аст. аз олмон бале бо ин намояндаи амороти муттаҳидаи араб ки нерӯ санҷид акнун бо паҳлавони олмонӣ варзишгари мо қуввоозмоӣ хоҳад кард. мо дар бораи барқарории вазъи саломатии ин чеҳра қаблан ҳам гуфта будем. бисёр ҳам аҳсану ташаккур мегӯем ба Хоҷазода Беҳрӯз.